баъдан мега ин сурати ма як коре кард ки ма қариб гинг мешидам. Чашмои ма мега яъне ки чашмош дар оина полни сияҳ шудан мега. Бародаро омада, салом алейкум. Бале, дар канали мо гуногун видео мешавад дар бораи ягон чизи интересни, дар бораи ягон чизи приколни ва баъзе вақтҳо дар бораи чизои ва иш талаботи худи шумо бародаро. Касе ки метарсам тамошо накунед ва ма дидистам просто байни видеода ки менависам ака дар бораи ягон чизи страшника. Имрӯз ма история як духтара дар шумо нақл мекунам ки ҳамин историяи худша дар интернет нақл кардаги. Шумо бародаро экспертҳои канали ма хулосатона барорен ки то кадом андоза и нақл метавона ки асли воқеӣ дошта боша. ва бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед дар канали мо конкурс рафтаистай. маълумоти пирашама дар охири видео ҳамада мефаҳмонам чӣ гуна иштирок мекунем, чӣ гуна билет мегирем ва ҳозир боша як канал дига ба мо муроҷиат кардак барои дастгирӣ. номи канал Давлатҷон Лайф. вай бародарам боша дар каналш конкурс дора. ҳозир маълумоташа худаш ҳамаша мега. ссилка каналш бародаро дар подсказка ва дар описионияи видео астай. иштирок мекунен ё ки намекунен иш ихтиёри худтонай. мисол айма канала худи канала дар шумо пешниҳод кардан. мисол будурен дар канал обуна шен, дар конкурс иштирок мекунен ё ки намекунен. И мисол интихоби ҳар яке худи шумо. як телефони А40, як телефони А50, як Таред Минот 7 ва 18 та Nokia Beeline. ана як мошини дига 99 ки бо тамоми санъаташ соли 2004 мошини инжектор. билети мо бародаро 350 рубл буд, 300 рубл шудем ва 550 дона билет мондагем. ҳозираш 300 чанд дона уже билетамо савдо кардагем. дар бораи магияи серу ҷодуи оина ягон шунавидагин ҳамин хеле нақлоира ки дар шаб оина бояд нигоҳ накунӣ ё ин ки найдури оина ягон чӣ мебурояд. ҳамин хеле шунавидагин. бародари канал дар шумо тавсия метавонам ки бисёрам дар канали ман монандӣ дора, яъне ки видеоҳои интересни, хабарҳои интересни, фактҳои интересни аз тамоми гӯшаи ҷаҳон метавонед ки дар ҳамин канал бинед. ссилкаи канал бародаро дар подсказкаи видео ва дар описионияи видео астай. бигзарен обуна шин ва роҳат кунед. аз ҳамин сабаб ба китоби рекорди Гиннес дохил шуд. ҳамон махлуқи номаълуме ки бояд дар соли 666 мебаромад вай соли 999 мебарояд ва ҳамаи инсониятро мекушад. дар байни сарбозон яке аз онҳо ба фикри капитан Ҷон зид омад ва хост бе иҷозати капитан ракетаро сар диҳад. агар ки шунавидагӣ бошен битарсен, ма пешаи ҳама хеле видео бардора чӣ мегӯям ки мо аллоҳ дорем, ира фаромӯш накунед. агар ки шунавида бошен, мумкин моотон ягон кас ҳам хеле гуфтагӣ боша ки оинара шабда нигоҳ накунед ту дастудаи Исуса. ин история именно ҳозир дар бораи анами хеле ҳолате. айдури оина чӣ биромад ҳозир шумо дар ин видео мебинед ва агар ки ай оинаи шумо набироя, роҳаш ҳастай. ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардаги медироем. агар ки ҷанговар бозингаро дар мухлис бошен, метавонед дар бурди ӯ сум кор кунед. агар ки мухлис набошен, просто я бидроен ссилкаро битарсонен то ки оина шуморо натарсонад. ё ки хе мекунӣ, ё ки короче бидро регистратсияка бихаб гард брат. бисёр албатта ҳамаи монда маълумае ки духтаро дар пеши оина бештар местанд чем ай бачаҳо. хеле дар замони ҳозира як хелеш иваза мешидагие, не ки всё таки. ва духтаро шумо савол, агар ки дар канали ман бошен, тамошо кардаиста бошен, ягон бор дар сари шумо хеле фикр омадагие ки одаме ки дар дуруни оина мебинед шумоен. шумо ӯро нигоҳ кардесин ё ки ӯ шуморо ягон бор дар ин бора фикр кардагин? мумкине ки ӯ дил бошад дар ӯ дурун зиндагӣ кунад ва вақте ки шумо пеши оина меоед, бибуроя пеши шумо биёяд ва ҳаракатҳои шуморо копировать кунад. духтарак бо номи Ира салом мерасона ҳаматонда. Салом алейкум. В общем, метавониш обратно салом. В общем, привет гуфтагия русай ва ӯ нақл мекуна историяи худша. Ва ӯ мегӯяд ки ман мехостум дар бораи бисёр чизо бинависам, не ки оинае ки дар пушти май ӯ маро хеле хавотир мекунад.
ва духтар мегӯяд ки мо хеле план доштем ки бо паренам прогулка кунем ва ӯ мара гуфт тайёр ша. хеле медонем ки мо духтаро чанд қадар тайёр мешаванд. мисол агар та баҳор дар дуруни гило сабзо қати духтар прогулка кардани бошӣ, зимистон зангш бизан ки тайёр шава, по-другому намешава. агар мисол баҳор да хидш да занг бизани бугӯи тайёр ша, либо зимистон мешава. агар духтари шустри бошад тирамон хай дига вариант нест. бошим духтар тайёр мешава, паренаш бошад дар берун дар лавочка ё ин ки харак ё ин ки амхечи шиштагӣ буд, ура интизор буд дар та берунда. ва духтар меяд ки чун ҳар вақта ма дар рости оина рост истодагӣ сару даҳанамда расм каштис ун тоест ки косметика кардиста будам хидма. ҳама хеле ҳиссиёти безеб, як ҳиссиёти тарс, як ҳиссиёти волненӣ мақсад мара мега фаро мегирифт. метарсидам. ман мисли як сангури мега истодагӣ будам ва ба сурати худам нигоҳ кардаиста будам дар оина. сурати ман аз оина мега истодагӣ ба тарафи ман нигоҳ кардаиста будам. шумо дуруст бифаҳмед, мега сурати ман мега дар оина не, ӯ просто истодагӣ буд отдельно ба худи худаш ва мара нигоҳ кардаиста буд, мара копировать накардаиста буд мега. ва баъдтар мега вообще даҳшатнок шуд вақте ки ӯ табассум кард. ӯ дар ҳамон вақте мега табассум кард ки ман истодагӣ будам ва туш кардаиста будам хидмат. ва баъдан вообще даҳшат шуд мега. сурати ман ки дар оина буд мега дасти ростша боло кард ва ба соат нишон дод. вақте ки мега ба соат нишон дод, стрелкаи соат истодам. баъдан мега ин сурати ман як коре кард ки ман қариб гинг мешидам. чашмои ман мега яъне ки чашмош дар оина полни сияҳ шудан мега. мисли киноҳода ки призракҳо ё ин ки демоно мешаванд. баъди духтар аз ҳуш мерава. аз шапалоқҳои модараш ба ҳуш меяд ки ӯра меяд ба шапалоқ мехезонад. С правой, Дэнни, как положено. Бей как положено, тыльной стороной правой руки. Да какого? Вот так. вақте мега болои сарма нигоҳ мекунам, падару модарам ва паренам дар болои сарам истодагия, ҳама тарсидагия. бале ӯ суратат дар оина надидиян, аз они тарсидиян ки духтаршон дар пол афтидагия. и духтар ӯра мега просто аз ҳуш рафтам. албатта ихе гапа мегӯӣ ки бовар мекуна агар ки ростам боша, мумкине ки дурдон баронта. ӯ чаш ҷангаш мекуна ва мега ки диетат нодурустае ки мисол сарат фур мегарда меғалтӣ. паренаш боша хеле аҷоиб нигоҳ мекунаш аввалда, не ки охирда боварш мекуна. ва дар ошёнаи болои хонаам духтар зане зиндагӣ мекардае ки бо ҳама хел кору сару кор доштае ва ӯ як абрияда нишонаш метаҳад, кора бикун мега, ҳаме чиз нобуд мешава. баъди ҳами кора кардан мега тамоман мара дига ғам наметаҳад. неки мафсиётаки мега то ҳозира метарсам аз оинаҳо. абардора шумо бинависед дар комментария ки шумора бо шумо ҳама хел воқеаҳои ғайриоддӣ, ҳама хел ҳолатҳои тарснок гузаштагӣ аста ё ин ки не. дар комментария бинависен. нигоҳ кунем бардора оина да любое чида. мо аллоҳ дорем, моро ҳама вақт нигоҳ мекунем, фаромӯш накунем. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. ва бардоро мегзарем ба конкурс. пеша информатсияро дар бораи конкурс гуфтан ки ҳар кас ҳар чӣ менависад, бардоро и конкурс ихтиёрия. мисол дар канали мо чун ҳар вақта видео рафтаиста ва параллелна конкурс рафтаиста. касе ки ҷаланка дора, хоҳиш дора, метавона иштирок кана дар конкурс. касе ки намехоҳад, метавона иштирок накуна. касе ки иштирок мекуна, интизор мешава аканчани конкурс, яъне ки покиза мо билетҳоро буд кардем, баъд розигириш сар мешавад. ва бардоро пеша билета харидан як решение конкретно да биен ки мақсад ҳамон қадар ғайрати дори ки 590 рубла мақсад рисковат кунӣ. барои чӣ гуфтесам ман гапа ки билет возврат намешавад. мисол конкурс агар дарозам бикаша, калтам бикаша, фарқ надора, билет возврат намешавад. яъне ки билета хариде, интизор мешай охири билетора мо буд кардем, розигириша сар мекунем. иш муҳимае бародаро. нархи билет 590 рубла. як одам чанқа билете ки мехоҳад метавона бихара. дар конкурс чӣ иштирок мекунам? Mercedes Sechka, як Opel Astra F Sedan, як Daewoo Lanos, як Quadrocopter Phantom C Professional, 10 телефони Samsung Galaxy A50. 3000 билет ҳай, як билет 590 рубл меса. як одам метавона ки чандтаи фораша бихара, фарқ надора. тарзи иштирок кардан, яъне харидани билет чӣ гунае? номерое ки дар рӯи экран дестен, номерои картаи Сбербанк. шумо чанд билете ки мехоҳем бихарен, ҳисоб мекунен. общий суммаш мисол 1 та харидани бошем 590 рубл, мисол 10 та харидани бошем, ҳисоб мекунам хе
общи суми билетотона дар ҳамин карта мегзаронен. чекша скриншот яъне ки сурат мегирен, номерои телефоне ки дестен дорад телеграм, ватсап. сума гузарондаи суми билета чекша дар ҳамин номер роӣ мекунен. баъди чека роӣ кардан дар поёнаш менависен ки билет ба номи ки бояд оформид шавад, ному фамилияи ҳамон одам ва рақами телефонтон. ай ӯ тараф билета шумо да метан, яъне ки дар билет нависондагиан ному фамилияи шумо, рақами телефонтон ва номери билеттон. шумо интизор мешен буд кардани билетора ва тамом. шумо иштирокчии конкурсен. вақти билето погиза буд шид, конкурса разиград мекунем. дар насибтон боша соҳиби ягон тай ҳамин призо мешен. инам хеле бардоро. ва як чиз дига бардоро, вақте ки шумо чека роӣ мекунен, мумкин ки шумо да дертар ҷавоб бутан. барое ки мисол одаме ки билет менависа, рӯзона ӯ ҳам блогера, съёмка дорад, як кори зиндагиш як чиз дигаша дорад, мумкин ки дертар ҷавобша бигардона. шумо да алахон нашен, ташвиш накашен, бе ягон чи думбадум зангаватш накунен. чека роӣ карде, ному фамилията роӣ карде, интизорша ҳатман рақами билета дату мета. видеои нав интизор мешем. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.